Занак чӣ бошад? Ташна монум ки ҳақ ҳуқуқе. Занак охи хеле занака ки дӯст намедорам? 24 соат меи кор кардаистам. Ин занаки ман тиллоя, охи тиллоя. Як тае. Занак, як тайда занак. Аре занак садқа. Як тайда мегум, як тай. Қанша зан. Соати 40 шавам биё ки косом тавоқ шудастан. Қанша зан. Ин хеле занак ёфтан қиянда бар ин сову замона. Қанша занак. Офарин бар падару модаре ки мара калон кардаган. Офарин. Қанша занак. Ҳамин нигоҳбини кӯдаконам ҳама таъриф мекунам ҳамсоё. Ҳамин ҳама корта таъриф мекунам ҳамсоё. Ҳамсоё ҳамаш мисли зиндагии мо тура мехӯранд. Ҳама ҳамсоё мегӯянд ки зиндагии шумо зура, қатъи оилатонам хеле, кӯдакотон зура. Ҳама мисли моро мехӯранд. Қанта зан занаке, қанта зан. Чӣ мадоҳӣ дорӣ? Чӣ мадоҳӣ дорӣ? Соат чанд шид? Чӣ мадоҳӣ? Соат чанд шид? Чӣ? Соат чанд шид бин? Соат? Е занак, соата чон мекунӣ? Вақт шуда отайма меомад ку? Очам соат не, календар нишон медод.